Ассалому алайкум. Умедворам ҳама киса соз ҳастен, хуб ҳастен. Хеле шуда буд, видеоҳои нав баромада буд ва имрӯз баргаштем барои шумо дарси хеле зуд тайёр кардам. Дарси имрӯзамон дар бораи банди кроссовкаро бастан, кушода шуд, ҳамин ибораҳо ба забони русӣ чӣ хел мешавад меомӯзем. Хуб, биёед. Бо диққат гӯш кунед ва нависта гиред. Вақте ки банди кроссовка кушода ҳаст, ина бинед, ҳозир банди кроссовкаи ман кушода аст, мегӯем ки у меня шнурки развязаны. У меня шнурки развязаны. Вақте ки кроссовкаро банди кроссовкаи ягон кас кушода мешавад, мегӯед ки у тебя шнурки развязались. У тебя шнурки развязались. Хуб, ана акнун бастан бошад агар завязать мешавад. Например, я завязал шнурки на кроссовках. Я завязал шнурки на кроссовках. Агар ягон кас ба гуфтанӣ бошад ки банди кроссовката банд, завяжи шнурки на кроссовках мегӯед. Дарс маъқул шуда бошад ва видео лайк монед ва ҳатман фикри худро дар комментария нависед.